вусъати бесобиқаи тадбирҳои ободонию созандагӣ таи солҳои охир имкон фароҳам овард, ки бо бунёд ва навсозии иншоотҳои гуногун симои пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе куллан тағйир ёфта, гулгашту хиёбонҳо ва боғҳои фарҳангию фароғатӣ бо ҳусну таровати хоса ба шукӯҳи шаҳри Душанбе ҷилои тоза бахшанд. корхонаи воҳиди давлатии таҷрибавӣ илмию истеҳсолии сабзкори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ки дар он гулҳои гуногун парвариш мешаванду аз заҳмати мутахассисону кормандони ин коргоҳ гӯшаву хиёбонҳо ва канори кӯчаҳои шаҳри Душанбе зебу зиннат меёбанд, бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бунёд гардида фаъолият менамояд. Масоҳати умумии он 3 гектар заминро ташкил медиҳад. тибқи иттилои масъулин феълан дар ин ҷо беш аз 24 намуди гулҳо аз қаламча то ба шукуфта расидан парвариш ва нигоҳубин мешаванд. бинандагони гиромӣ, тавре ки аз наворҳо мушоҳида кардед, шоҳид шудед, ҳама он гулҳое ки дар шаҳри Душанбе мо аз ҳавои тозаи онҳо, аз ҳавои муаттари онҳо нафас мекашем, фароғат мекунем, мас дар ана ҳамин корхонаи воҳиди давлатӣ таҷрибавӣ илмию истеҳсолӣ парвариш мешаванд, баъд ба он ҷо интиқол дода мешаванд. Ҳамин тавр нест? аммо гап сари он аст, ки ин гулҳо бисёр нозук ҳастанд ва бисёр заҳмати зиёдро талаб мекунанд. биёед шоҳид мешавем, ки мутахассисе ки имрӯзҳо бо шинонидани ё парвариш кардани гулҳо сару кор доранд, дар ин хусус чӣ мегӯянд? биёед ин гулҳоро мо 20 рӯз пеш тухмияшро дар ҳамин ваё шинондагӣ будем. Мана давоми 20 рӯз гулҳо барои шинондан ба тубакчаҳо аллакай тайёранд. пеш аз ин аз тухмӣ парвариш мешаванд. Аз тухмӣ парвариш мекунем. дар муддати чанд рӯз ин қадар мешаванд? Дар мобайни 20 рӯз ин тухмиҳо ҳама гул шуданд. Ҷудо карда ҳозир дар тубакҳо шинонда истодаем. баъд аз ин ҷо дар тубак мегзаронед? Бар тубак мегзаронем. дар тубак чанд рӯз меистад барои кӯчонидан ба дигар ҷо? дар дигар ҷо давоми 60 рӯзда ин гулҳо тайёр мешаванд ва ба 2 моҳ ва зебу ором меҷад кӯчаю боғҳою гулгаштҳои шаҳри Душанберо. гап сари он аст, ки бинандагони гиромӣ, дар мавсими омодагӣ ба фасли баҳор дар ин корхона то имрӯз аллакай беш аз 3 миллион ниҳол гул парвариш шудааст ва дар нақша аст, ки ин адад ба 8 миллион расад. гап сари он аст, ки ҳар як гуле ки мо дар шаҳри Душанбе мебинем ва шояд баъзан онҳо зери по мешаванд аз бемасъулиятии мо, аз паст будани сатҳи шаҳрнишинии мо зери по мешаванд, беқадрӣ мешаванд. сари ҳар як гул ҳам маблағ сарф мешавад, ҳам заҳмати бисёр, ҳам ҷонкоҳ сарф мешавад. барои ин тухмӣ то ин дараҷа расидана чӣ қадр заҳмат кашидаем, мо нигоҳбини ина карда истодаем. баъд ҳозир ман вақти сармо шудагӣ барои ин гул ки сар назанад ва дараҷаи муайяни гармӣ дар ин гармхонаҳо бояд бошад. агар ҳарорати муайян набошад чӣ? ин гулҳо вай мешаванд, нест нобуд мешаванд, сармо мебарад, хунук мезанад. суханамонро идома медиҳем. бинандагони гиромӣ, 8 миллион гул ё ки масалан барои фасли баҳор омодагӣ дидан аллакай бештар аз 3 миллион гул парвариш кардан, шинонидан ҷудо карда мешаванд, парвариш карда мешаванд, фақат ба хотири чӣ? ба хотире ки шаҳри зебои мо боз ҳам зебо бошад, шукуфо бошад ва мо нафаси тоза бигирем, ҳавои тоза нафас кашем. пас зарур меояд, ки мо ба қадри ин ҳама заҳматҳо бирасем, ба қадри ҳама ин меҳнатҳое ки шабзиндадорӣ мекунанд, заҳмат мекашанд ба хотири ободии шаҳри дилораи мо Душанбе, ба хотири оне ки мо дар шароити хуб зиндагӣ дошта бошем. масъулин изҳор доштанд, ки қаблан гулҳои барои шинонидан ё кӯчонидан тайёр аз хориҷи кишвар ворид мешуданд, ки ин харҷи зиёдро талаб мекард. ҳоло бошад дар кишварамон омода карда мешаванд, ки аз ҳар ҷиҳат фоидаовар аст. дар зиёда аз 10 гармхона гулҳо марҳила ба марҳила парвариш карда шуда барои истифода то моҳи март барои мавсими баҳор тайёр мешаванд. тибқи иттилои масъулин аллакай барои ҳамин давра зиёда аз 3 миллион тухмӣ киш карда шудааст. бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ гармхонаи наву замонавӣ бунёд гардидааст, ки дар он ҳамаи имкониятҳо барои нигоҳбини гулҳо фароҳам мебошад. дар давоми соли 2020 ҷиҳати таъмин намудани ноҳияҳои шаҳр бо гулҳо гулпарварон беш аз 7 миллион ниҳоли гул парвариш карданд. онҳо аз дастгириҳои роҳбарияти шаҳр рӯҳ илҳом гирифта нақша доранд, ки ин ададро дар соли 2021 ба муносибати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ба беш аз 10 миллион расонанд. истиқлол барои ҳар як миллат неъмати бебаҳо аст ва мо дар соли 2021 мардуми сарбаланди тоҷик ҷашни 30-солагии соҳиби истиқлолии давлату миллати худро
истиқбол мегирад, ҷашн мегирад, пешвоз мегирад ва имрӯзҳо тамоми кӯшишҳо, талошҳои роҳбарияти олии давлату ҳукумат ба он сафарбар шудааст ки ин ҷашни миллӣ дар сатҳи ниҳоят баланд пешвоз гирифта шавад, таҷлил карда шавад ва бо ин мақсад гӯшаву канори тоҷикистони азиз рӯз то рӯз обод мешавад, зебо мешавад ва зиндагии арзандаи мардум фароҳам оварда мешавад. имрӯзҳо тавре ки мо шоҳид ҳастем, шаҳри Душанбе, пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯз аз рӯз зебо шуда истодааст, шукуфо шуда истодааст ва ҳамаи он гулҳое ки мо дар шаҳри Душанбе мебинем ки гӯшаву хиёбонҳои гуногуни пойтахтамонро ором медиҳанд, маҳз дар корхонаи воҳиди давлатии таҷрибавӣ илмию истеҳсолии сабзкори шаҳри Душанбе ҳосил мешаванд. зимни суҳбат гулпарварон изҳор доштанд ки ба ин кор пеш аз ҳама завқ доштан дар кор аст, то бо ҳар бутагул ба табиати худаш хос нигоҳубин ба роҳ монда шавад. барои парвариши ҳар як дона гул мо чӣ заҳматҳое мекашем. онро аз алафҳои бегона ҷудо менамоем, нигоҳубин мекунем, ба вақташ об медиҳем. ҳозир фасли сармо аст, бояд мо ҳар як гулро эҳтиёт кунем. дараҷаи гармии ҳар як гармхонаҳо дараҷаи муайяни худашро дорад. агар камтар мисол дараҷаи 15 хунуктар шавад, агар ҳар як гули мо метавонад мурад ва заҳмати меҳнати мо барбод меравад. барои мо чӣ қадр заҳмат кашида ранги чӣ хел фарзанд калон мекунем, ҳар як дона гулро ҳамин хел парвариш менамоем. гул ба худ нозикиҳои махсус дорад ки ҳамчун гудаке ки парвариш мекунем, гул ҳам мисли ҳамин гудаки нав парвариш карда мешавад. ҳарорати гархонаҳои мо на камтар аз 15 дараҷа нигаҳ дошта мешавад. агар аз 15 дараҷа ҳарорат гармӣ кам шавад, албатта гулҳои мо ба хушкӣ мерасад ва мо наметавонем ин гулҳоро ба кӯчаҳо ё ки дигар гӯшаҳои шаҳр истифода бурда тавонем. заҳмат мекашем ки ҳамин гулҳои мо ба шаҳрҳо, ба кӯчаҳои соҳилии шаҳр, ба мақомотҳои шаҳр бурда расонем ва аз ин гулҳои мо шаҳрвандони азизи мо як ҳаловате баранд. масъулин барои боз ҳам шукуфову зебо намудани шаҳри Душанбе бештар аз 24 навгулро дар ин корхона парвариш мекунанд ки ин воқеан боиси таҳсин аст ки 24 навгул ки дар маҷмӯъ бештар аз 3 миллион дар ин ҷо парвариш шуданд, шаҳри дилораи моро обод мекунанд, зебо мегардонанд ва ҳар кадоми моро зарур аст ки ба ин ҳама заҳматҳои роҳбарияти давлату ҳукумат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бирасем ва фарзандони худро тавре тарбия кунем ки онҳо тавониста бошанд аз ин заҳматҳо қадршиносӣ кунанд, дар хиёбонҳои шаҳри Душанбе гулҳои зеборо вақте ки гашту гузор мекунанд помол накунанд, зер накунанд ва фикр мекунем ин саҳми мо аст дар ободонии шаҳри Душанбе. ҳамаи ин дастовардҳо далели онанд ки маҳз истиқлоли давлатӣ ва фазои орому осуда моро ба ҳадафҳои неку созанда муяссар мекунад. расидан ба қадри ин ҳама заҳмату дастовардҳо афкору андешаи солими худогоҳӣ ва ҳамбастагиву муттаҳидиро тақозо менамояд, то рафти корҳои ободонӣ дар пойтахти азизамон вусъати бештар пайдо намоянд. зеро бо вусъат гирифтани раванди корҳои созандаву бунёдгар пойтахти азизамон симои боз ҳам зебову дилоро мегирад. ифтихор аз сокини пойтахт доштан масъулияти моро ҷиҳати риояи фарҳанги шаҳрнишинӣ бештар мегардонад ки он дар муносибати ҳамарӯзаи мо ҷиҳати тозаву озода нигоҳ доштани шаҳри Душанбе зоҳир мегардад.